Салом алейкум. Ман Бахтиёр Акрамов. Ин видеоро аз навонома барои бародарои ғариб кардистам. Барои ки ман худам дар Ростия як се бор будам. Рости гавам се бори ки будам. Ягон бор ман дар Ростия коркунӣ рафтагӣ нестам. Ман дар Ростия донишгоҳ мехондам. Ман дар интерес мебуд ки Тоҷикистона видеои тоҷикои худмона тамошо кунам. Бо вақт ман камтарак зур гузара. Касе ки дар Ростия худаш прекрасно медонад. Ва ман видеое ки мекунам ягон кас лайк пак намехоҳам. Просто ман дар 20 солагим якмин мошини худам харидам. Мефорам нашоти ҳамин тема. Камтарак қашмо чах-чах кунам. The sky fall and it crumbles. We will stand tall and face it all together. Let the sky fall. То ки чанд қамо тез рафтесем дар видео ханам яма фикр мекунам. Барои ки ҳам берун торика агар пирушам мем фишраснам хеле мешад. Ой чи гап не давай. Меҷа хемо берем. Ой, бисмилла. Рес хайба дисотак на машин, наяб хариб авария кана. Агар ки мезад дар пишти ман мезад бародар. Машини хелбек да уҷа сотак буд, рес хайба ба фикрам аварди гирем кадак. И агар мезадаш, худо нишоната ман мезадам. Дик алҳамдулилла авария накадем. Барои онқа бародаро остай кунем. Остай кунем. Ахло гарен тарсын. Ози? Ту шафи юже. Короче, бародаро заправка мекунем. Баъд миёем мошина обзор мекунем. Касе ки комментарҳо безеб менависа беҳудан нанависем ки намехонам шон. Барои ки интернет надорам, интернет кор намекунам. Норма Бахтоварай, ма 5 солши трейдинг заниматсия мекунам. Ма дар поён силкаи телеграм канали худам мемонам. Ва соат нигоҳ кунед чанд ай? Метоқ соат? 23:18. Соат 23:18. Биёед ман шуморо нишон метам ки иҷа телеграм канали ман бародаро Бахтовар трейдер касе медона. Ман дар телеграм каналам ҳар рӯз эфир мекунам, сигнал метам. Бародаро қатори мо омада ва нормали кор мекунам. Ва мисол боз интернет ма кор накардисай. Ина мисол ма дар намиҷа 3 сигнал додагиам. Ҳар 3 сигналам бародаро бикша телефонша, оператор телефонша каш. 3 та сигнал додагиам мисол. Ҳар 3 сигналам ба муваффақият гузаштагиа. Диден? И комментари ман интернетам кор накардисай, атак бародаро ки будан, вам кар на қатори ман пул кор кардагиан. Силка телеграма дар описание мемонам дурен. Хулоси гап, ма биё история худма як лав гап занем. 20 солагим да ин мошина ма харидам. Худам меҳнат кардам, худам кор кардам ва худам харидам. Ман намегум ки мисол одамое ки падаршон мехаранд ё одамое ки модаршон мехаранд, не мо ёда болоем хеле гап вообще намегум. Бародарои ки бо мегум ки падар модаршон мехара, мошин мехара, хонашон метан ошон шава. Кош ки мошини мара гуфт гап ягон хонагӣ мо мехарид. Не ки сабаби ки ман семья ягон багати нестам. Семьям возможност надорад ки мара хеле падаркои вау куна. Мара придётся ки ман худам меҳнат кунам. Барои онқа ҳам худам меҳнат кардам. Дар 20 солагим як мошини худам харидам. Як мошини ман қимат нест, примерно $9000 ай. Ва ман 85000 сомон харидагиам. Қати сусен номер помраш 90 там харидагиам минус плюс. Мошини ман солаш куна нест ай. Мисол ман любители чи нестам бигем. Аста ку мошини советский акаш азот. Фаҳмидӣ? Мада оха мақул нест ай. Мада боли мени иномарко мақул ай. Аллакай ман мошина қариб 1 сол шудагиа ки ман қати биён агар шанишон кум. Мошини қати 1 сол шудагиа ки ман ира гуфт гапои сус қати мегардонам. Ман амира вақте ки ман талабаи мактаб будам, рости гап ректори мактабмон ин мошин дошт. Фаҳмидӣ? Ректори мактабмон акаш азот. Ректори мактабмон ин мошин доштак. Ман ами части пешаш хо мақул набуд. Соли где-то 2018, может 2018-19 сола буд. Ин мошин 2014-15. Бигем навай мошин буд ам сола, бо ин мошин дошт части ин пешаш. У қадар рости гап ам сола мақул набудак. Если что наҷаи хелия ира нав ам хелиш кастем гуфт гапои проблема нест ами. Дастма кора клеш меша, так мошин ма 100% ай. Поли мошин ма пачка ягон проблема надора умуман. Ам части пеш мақул набудак. Ва баъдан баъд рафтам Россия дар донишгоҳ хондам. Донишгоҳ хонам хулоса гап омадам, баъд ҳамсоямон бо ҳам тари мошин дошт. Мисол тай дом да як гала мошин будан, не ки имена ами мошин дар назари ман гарин бад базе буд, фаҳмидӣ? Дар назар мақул набуд, ки баъд шиштем рафтем ба мақул шуд. ине бародаре ки камера кадесте ози, вақте ки ман мошина харидам и дарак надошт. Ами ситуация чи хеле шида буд ку биё нақл ка. Короче, яр занг зади, дикит ҷодай бинамад. Ки дар равшан будам, дар ҷой будам ки гуфти ки ман дар равшан омадам, аввал нагуфтам ку аю парара истагиди. Миём ки гуфти ман мошина харидам. Мошинчаи зурур бада мақул набуд росига. Барои ки ман фикр мекардам ки хаси баде да. Гарин бемания. Асlan хе кузовша мега ки хеле малоим будам, хеле фикр мекардак да. Мақсад чи баъд ҳайкат кайс дидам ки
нормали буда бо салонс кем шаштам мандора доран дой мегушанга Yo ki bardarız bu yani peş nişonte kuzuf maşina, maşinam gardon nişonte. Çxe normal metoxit kadi bardar. Maşin boli sportivni ay. Дай нарх мешава мисол чи бихари? Ягон Camry д бихари ё ин ки ягон Axio бихари? Ма дар рости гап кузуфи ҳам мошина маъқул нест. Camry д ё ин ки ягон Axio бо як гала вариантҳое ҳастанд ки мисол ягон Mercedes-ҳое ҳастанд ки вариантанд дар примерно 90-100 ҳазор сомон. Лекин мутаассифона ма дар мошина маъқул нашид. Ма имена ай мошина интихоб кардам. Ситуатсияи мошин чи хешт хариданам бародар ки оз мара камера кестай. Он қатир автомат доре мере мием исуса. Ма мошина харидани бидам аз 3-4 мо фақат мошин кофтам ай Somontici ва исуса. هیچ کار نگفتم من یک فعل دارم ده خودم کار میکنم خودم اینان میکنم یک چیز تو خریدنه اون کسی اعلان نمیکنم نکردی ماشینی که بعدی من خریدنیم شما اعلان میکنم این ماشین ما چه خیلی گفتم سالن ماشینی ما کاگ نده تازه یگون این وای نداره اینا بیا قفاش ببینیم عقبش هم کاگ نده یگون پرابلم ماشین ما نداره این نمره 0400 سری دقیقاتی من نمره ادشام گرفتگیم روز دیگه من گفتم با نمبر عدل زکاس میکنم امی ایمینا رقم شا ار گفتم چنج خیلی که ار فورید متاسفانه время ماشینا دانو ما کدان ده حجتاش و نمر گرفتن ده انا امی تنکا اینا یعنی چه تنکا کی را ایتالیا میونه اگه میاره تو چه نمیدونم جا گفتن ایران مثال تاجیکستان برفی نمیبره ما هم جا گفتن ده ام خیلی تنکا نآورده حساب ده نبودن بعد این نمره موندگی بود فهمیدی ام نمره موندگی بود بولی نمره نرمالی امیر کم ترک که قیمت نه و مثلا این نمره ابی چنده اگه اون قیمتار خریدم خیلی نمرهش هم بد نیست так что да ماشین در نظر من میزبه موتور یک گاشته برای مرا نرمال نیه و دمایی که یک ماشین میخرن برای ما بچه سال ماشین 2014 موتورش یک گاشته در کوچه و دایی سوسک دستت چنم سال ماشین خری لنگ نیست میکشه بعد یک فکر داریم خدا خواهد قدم برادر اپراتور رو مسئولیت کردیم چق کردیم راستی که основном ما در ماشینای چی مقوله این مارکا خیلی بولی کامفورت مثلا خیلی به پرابلم ایسوس بگردیم ماشینو پارا نشون تیم اونم خیلی ماشین نمیدونم پیش بیاروزی میتونه ام خپش میره короче دوجا کمری شاشه برادر دوجا کمری شاشه ما بعد یمی کمری شاش خریدنیم نه کی بو ایستادم فکر کردم گفتم که давай так пока что 21 سالم времяй انا مهنت کردنای من فکر میکنم BMW بخرم انا ягон BMW ки خیلی конкретні базе бишкинем بعد یوز спокойно میتونم که کمری شاشه کی تازه کی نرمالی японский بخریم BMW کی چیزی ما خریدنی ما دو وارینت از دایجات بانی خدمونم یا ягон та FC میگیرم یا اینکه ягон та GC برای چی مثال بسیار دامون از لوبیتلی F10 راستیگه من در F10 راستیگه کوزوفش در نظر من کم تری خیلی کونه شده گیده او من میدونم که مثال لگندر نه ماشینه او ما بازار نور ما مقصد قبول میکنم نو فکر میکنم کوزوفش کم ترک کونه شده گیده یا FC میگیرم خدا خواهد یا اینکه по возможности GC ما میگم که ما تریدرم ما تریدینگ زنیمت میکنم تلگرام کانال ما در описание мемонам касе ки интересне ма рӯз эфир мекунам бародарор сигнал метам бидурен ай кор борои ма хабардор шудем бидурен тамошо кунен бачаҳое ки реал мехоҳем ки ягон мошини хитона бихарем бачаҳо ёшен ранги ма ай ягон оилаи бой нестен ранги ма одаме ҳастанд ки мехоҳем меҳнат кунем ма шумо даст совет метам просто никогда сдаваться накунем бародаро соат 23:27 соат метова 23:27 11:27 лек ман қадами бародар ина биромадам контент запис кардам برای برادرای غریبه که بدون تماشا کنن چورتا چخ کنیم برادرایی که با میگم فرق نداره در کدام направление فرق نداره در کدام دولتی میخوای یگان چیز успех را добиться کنی میخوای که موفق شای ставити мам чун бародарвор никогда сдаваться нака як кор нашид пага бо амра айсар бка рӯзига нашид бо рӯзига бка яфта нашид афтаи дига ин моҳ нашид моҳига имсол нашид солига мешава солига нашид соли дигаш мешава шарт нест ки фақат да як точка бести ма имена бародарҷонои ғариба мегум мисол вақте ки шумо дидем ки дар россия нашидестай мисол 10 сол истоди 12 сол истоди нашид чанам кор истифода кардӣ нашид забони англисӣ меомӯзӣ иншоалло мери ягон давлати дига ман худам дар россия хондам ман дар россия рӯстига 3 сол донишгоҳ хондагим баъд ами охирон вақто ман нахостам дар онҷа бихонам нахостам 3 сол хондам дальше нахостам бихонам мегум ку ман дар россия ман хеле ягон вақт чӣ будагӣ нестам бародар
ҳамчун ғариб ма кор кардаги нестам мисол 1 сол 2 сол ма чиста Россия барои хонданӣ рафтагим не ки ман медонам бародарои ғарибе ки дар Россия чихе меҳнат мекунанд чихе азоб кашидан меҳнат мекунанд ки мехоҳам як Тоҷикистон ягон мошин бихаранд ё ки ягон семияшона хушрӯтар кар мекунанд барои ҳам бародарҷоно айма совети бародарвор шумо да шумо забон биомӯзед чистарам хе совет айма калон бошен ма шумо да додарвор совет метам забон биомӯзед рӯз мара хитом нагем ки чанд забон меомӯзӣ ман хитам кам забон медонам рости гап 3 забон қад спокойно гап задан метавонам 4 забона кам омӯхтаесам ҳар рӯз ман ҳар рӯз ҳаракат мекунам ки хитма як қадам продвигат кунам як қадам пеш барам бародар бо мегӯям ки айма калон бошен ман шумо да додар ҳамчун додарвор фарқ нест фарқ надорад дер нашидай умуман дер нашидай ҳар рӯз як калимаи нав аз ёд мекунӣ амуҷо нашид бояд ҷойга да мерам ҳаракат мекунӣ кор кунӣ хулосаи гап тема нашоти мошин агар ки бихоҳем мошин бихарем пешай ҳама ман шуморо мегӯям ки якм мошина харидан проблема нест ниёз ман BMW бигӯм мумкин половина зиёдтар BMW ки топама моро ҳаракат кунам битонам харида не ки гап да обслуживанияшай бародар фаҳмидӣ обслуживания не ки далшиамро гардондан далшиамро нигоҳ кардан вақте ки мошин мехоҳӣ бихарӣ бо мегӯям ки якм фикри расход шак бародар якм фикри расход шак касе ки якм мошин шай ман фикр мекунам ягон мошини бихарам ки расход кам дошта бошад ман мисол пешамра харидам мара совет бисёр доданд ки ягон мошин бихар мисол 10-12 ҳазор ё ки 10-15 ҳазор да мошин бихар дамон мошинакина ёд бигӣ баъд я мошин нормали бихар не ки ман якм мошина сразу 90 ҳазор да намра харидам ака ман мегӯям вау суми гарани калонай не ки барои ман ки пацани 20 солае ки хидм меҳнат кардагим хидм кор мекунам гуфти гапо ман да нормали денги ҳарчанд бисёрам набошава но якм мошини май темболи всегда воспоминание да мемона да хотира мемона хундаи Elantra 2014 баъд рости гап ман дисма да ин мошин рост кардагим ман пеша ин мошина харидан умуман мошинаи када наметонистим ина ман бигумтон яъне ки профессионали ай када наметонистим ки мисол хеле кагна да ахид озод бошӣ ҳо ман мисол хондагим права қонуну қоидааш қатъиай мекунам не ки чӣ хеле ки бо ахид бошам мисол дар хона yon кас мошин дошта боша агар ки мисол айка бошӣ мисол права дошта бошӣ бо айвор айка бошӣ 1 сол 2 сол бо чӣ хеле нормал уже опыт дорӣ не ки не ман оптик чӣ оптикаи мошин гирифтам дар ин мошинам гирифтам мошин ман рости гап мотор шалиш кам ин мошина ман аввал харидам не ки ман дозам 140 та галдаге намедонам 130 та галдаге барои чӣ барои ки мотор сплошной полни алиш кам биём нишон метам ма да факт дига ки ман ин мошин да ина 1 сола мегардам ман амира перепутат мекунам хати капотуй кадан ё ки ин наҷа ин наҷа да ул биё пеш биё ин наҷа ра диди барои кадан ки масла бензин заливат кини бензин брези ана бародар барои капота инаиш ман доим нами заправкада мерам доим заправкада мерам уна капота ӯй мекунам баҷо намедонам чӣ хеле ки дастари ман сахраниш шаг нест капота ози ӯй мекунем привичкаш даги одат шидаги ба забони тоҷикӣ ёка мотор опа мотори як гаштай GLS-тай хундаи Elantra ба мегӯям 2014 мотори як гашти GLS-тай ин мошин мара комплектаксияш фулай ман рости гап мошина да як ҷо мондам фаҳмиди як ҷо да мондам автовида шав мошина короче зажигани да фара гирём кардем телефон заряд додем мисоуса аккумулятори мошин шиш полни шиш так сар хестем мошина ғам додем камтар заводид нашидак ба то соат 2 сера рӯси гап да тай авто мошин истод баъд як кас омадак мошина заводид кард баъд рафтем ҷода рафте садем рада ки як кас мега ай барки короче мошина овш душид сразу ҷода ман мекунам ки натури мошина овш душида хулосаи гап дар душанбе рафтем ои мошина ҷӯшондем мотор вайрон шид прокладкаи головка сӯхт касе ки шарид мекунам медонад чизора пеши як усто бурдамаш гирифтак ӯй кардак гиҷо шалич кард фромиш кам кам ягон 4-5 ҳазор да усто расход кард гарантия додак бировардам ки мошина соз карда натонист дара биромадам тормозм қариб кор накуна фаҳмидӣ рада рафтесам тормоз кор намекуна айрӯи 60 рафтесам айрӯи 70 рафтесам тормоз кор намекуна хе моментал наку талхам кафид ба тормоза сахт ҷуқидам я бехта истодам дар ин ҳолат хеле шидагиай просто рада рафтесам мошин хид ба хид мемурд ҳисоби
фромӯш кардам ай ҳисоби шатунаш буда ҳисоби ванусаш буд не валш кафида гуфта кстати валш кафида буда да устои пешинае ки ма 5-6 ҳазор аз худаш кам умуман ҳамиса нафаҳмид беуда гуфти гапо да дарё партофтам 5-6 ҳазор рафт бод мегум ки время представ декин ай рӯи 60-70 рафтестам и ҳолат да мошин мурдаю и ҳолат да мошин мурдай тормоз кор накесем ма нафаҳмидам ма тормоз сах ҷиғин да ҷо истодам занг задам устора гуфтам хеле гуфти кадом шлангиш ай хелша рафтам чи шлангиш алиш када ки хулоса гап омадам бом хеле мерам камтарги ҷода камтарги мошин и қирқ падиём аис мекунам мошин мебарад я устои зури зур да бурдам устора мара такси савӣ додак устои зури зур да бурдам дидаш гуфт ки бародар валад кафидаги ай валад кафидай хулоса гап мотора ӯй кадем мотори ма якм бора ӯшидесавда моторам пачка будак ғаринам корпус аст ку мотор коробкаш корпусаш тамоми чизша наозадам тамоми чизша ки дига мара ғам ната усто мара гарантӣ дод усто мара 100% гарантӣ дод ки намёра бика как надами хир мегарди на самом деле гапш надорам усто да тарафҳои даҳм баз буд номи усто акай раҷ салом алейкум зинда бошӣ ма гарини ми надорам как нада чанс мегуфт сумша додам примерно 11-12 ҳазор сомон шид маслаи бо коробкашам алишкам в итог ман мошин да коробкаш ами моторша ягон 20 ҳазор сомон расход кардам неки моторам полни пачка свежи шид полни барам хамин ки як ҷои мошин ма кам тиқ бига ман мерам сразу наош мекунам ҳама ҷои мошин ма боз барам қозем гир шалбоҷиша нигоҳ ки ягон проблема надора я бародарам ага бо қаш салом кунем салом алейкум how are you my brother биёина далчи мошина гирша нигоҳ ки свети диском ториктар буд гирифтам свет шалиш кардам света хеле рӯшонтар кардам дар назари ман хеле баъзе метавонад дар назари ман хеле боли нормал метавонад ту чӣ гуфта накаш азоҷон про ай далчи дар оянда бемечара мегирем бод ба бемеча иншоалло бо хеле чақчақ бигирем рости гап бародаро ман мошини гуфт гапо эконом айда нормал ай мисол запчасташ қимат нест ҳама чизша 100% меёвӣ умуман мошин проблема надорад худна камтар проблема да медорорам чӣ гап не хай трейдинг кор мекунем иншоалло нормали рафтан мегирем ягон BMW нормали мегирем бо дальше мебинем баъд оз одамое ки то ҳозира шумо мара тамошо кардан гап то надорам ҳастан одамое ки дар комментари ягон хеле гапҳои бемаънӣ менависанд фаҳмидӣ ак ман намедонам чӣ бигӯм вара барое ки гап намефаҳмам ҳайф кунам касере ки нафоридӣ просто дизлайк мон ба баробар биза бира ман ин менаи видеора мегӯм ки ман дар Россия будам ман медонам ки дар Россия бошӣ мефорад ягон видеои хеле бародар тоҷикит боша ки тамошош кунӣ роҳат кунӣ манам канали ман хеле ай худо хоҳад максимали дар канали ман бесен ман бахтиёр акрамов да описани силкаи телеграм канал ман мемонам бидроем бибинен ман дар оҷа ҳар рӯза активни ман дар оҷа ҳар рӯза кор борои трейдинг ман нишон метам чанд қадар сум кор мекунем чанд қадар намекунем бародарое ки хатимон о чанд қадар кор мекунанд намекунанд дар описани силкаи телеграм канал ман мемонам бидроен ай кор борои мо бохабар шен ва скоро BMW-ра гирифтем бо BMW чара как нада обзор мекунем мегардем ягон савол аст як оператор ба BMW чақчақ мекунем ба дальше ба BMW мебинем давай